Салому алайкум дӯстони паплинои туркиро белмандои туркӣ ки 250 сомон будан 280 сомон 220 кардаги ин як донаш мондагай ҳаиш дуранга камбуту бежи хани сабз барои ягон калонсол беҳтарин паплинаи пахтаи тозан 100% пахтаи тозан ана ёш паплини купрай ранги ипек туркия 220 либос шинан 1 2 3 4 5 6 7 8 9 та ранг мондагай я либосишон мондагай бисёр мондаги нест инакай заказкай марҳамат дастсафка дохили душанбе рои гонай ва тарафҳои регар ваҳдат ҳисори ҷорам дастсафкаш рои гонай я марҳамат номерои телефонам дар таги видео мемонам. дӯстон лайк подписатсиро фаромӯш накунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмат барои дастгиритон. Нав канали ютубмон 1 миллион просмотр доштагай ҳаматонро раҳмат. матяш биёд матяш хушвай мулоимакам мягкия матяш 4 фасл пӯшидаш мешавад.